Тоҷикистон ватанам, як гӯшаи Тоҷикистон ватанам. Эй дӯст, биё гулу гулзор ватанам. Субҳатон ба хайру шодӣ бошад. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. Мо қарор дорем дар назди ГЭСи Сарбанд. Ин зебогиро бинед. Алҳамдулиллоҳ, мана мо тамошо омадем ин тарафо, тарафи Қурған ва меҳмони бародарои Қурған, меҳмони бародарои Сарбанд. Мана бо мо саҳар кати гирифта инҷо овардан ҳамроҳи бародарамон Муҳаммадҷон тамошо карда истодем. Бовар кунед, ин табиати зебоя мебинед, илҳоматон мебарад. Мана саҳар кати баҳри шумо хостам навор кунам. Ва бародарои азиз, як эълони таъҷилӣ дорем. 10 нафар модарҳо, хоҳарҳо дар шаҳри Екатеринбург ба мо лозим. Бародарои азиз, кори доимӣ, зарплаташ хуб, номрои ман дар зери навор мешавад. Инчунин авиакассаи канали фикри шумо дар хизмати шумо ҳастем. Бародарои азиз, занг занед, ватсап ба нависед, худо хоҳад дар хизмати шумо ҳастем. Модарҳо, бародароям бошанд, хлебзавод дорем, худо хоҳад ба кор таъмин мекунем. Як табиати зебоя камтар навор бардорӣ кунем. Давлати ман Тоҷикистон, давлати ман Тоҷикистон. Аз Зарафшон то Бадахшон, аз Хуҷанд то ба Хатлон. Аз Зарафшон то Бадахшон, аз Хуҷанд то ба Хатлон. Маскани дил, маскани ҷон, давлати ман Тоҷикистон, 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 давлати ман Тоҷикистон.